тарабхонаи хоҷа Насриддин дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия. Инҷо муҳоҷирони тоҷик як порчаи хурда каки ватани азизи худро ба вуҷуд овардаанд. Инҷо хандаҳо тоҷиконанд, лутф тоҷикон аст, самимият тоҷикон аст ва маҳз ҳамин самимият аст ки дар баробари тоҷикзабонҳо, русзабонҳо низ ҳамеша ба ҳамин тарабхона меоянд. Агар аз як ҷиҳат онҳоро самимияти тоҷикона ба инҷо биёрад, аз ҷиҳати дигар таомҳои лазизи тоҷикӣ. Бояд бигӯем ки дар ин ҷо ҳар гуна ҷашнҳои таърихӣ аз он ҷумла Наврӯз ва соли навро тоҷикон ҳамеша қайд мегиранд. Дар ҳамин муҳити тоҷикона ва садои мусиқии тоҷикона ҳар шом аз ин тарабхона садо медиҳад. Якчанд рӯзи дар Русия будам бароям гарон афтод, сахт зиқ шудам. Оварагиву сарсонии муҳоҷирбачаҳои тоҷик, камсаводии онҳо, ранҷҳову орзуҳои фаношудаи онҳо маро хаста кард. ҳангоми бозгашт муҳоҷир ҳуқуқ дорад то $10,000 амрикоиро бе декларатсия бо худ биёрад. ғайр аз бори дастиаш боз 20 килограмм борро бе пул дар тайёра ҷо кунад. барои вазни зиёдатии бор мусофир аз арзиши умумии чиптааш ба андозаи 0.3% маблағ пардохт мекунад. милиса ҳуқуқ надорад ки пули муҳоҷирро бигирад. вале мо ба шумо суботкорона тавсия медиҳем то маоши худро тавассути бонкҳо интиқол бидиҳед. 21 феврали соли 2008 шаҳри Москав. ин сана барои муҳоҷирони русиягӣ нақши амиқ дошт. президент Эмомали Раҳмон дар сафари худ бо муҳоҷирони тоҷикистонӣ ва намояндаҳои тоҷикони Русия мулоқот орост. ин мулоқот ба муколамаи хуб табдил ёфт ки дар он проблемаҳо, пешравиҳо ва бурду бохти ҳаёти муҳоҷирон ба риштаи муҳокима кашида шуд. дар ин вохӯрӣ соҳибкорони тоҷик ва дигар нафарони муваффақгаштаи муҳоҷир шикоят карданд ки дар ватани худ онҳо имкони ба роҳ мондани корро дар бахши соҳибкорӣ надоранд ва феълан дар тоҷикистон барояшон вазъи муносибат бо соҳибкорон дар сатҳи даркорӣ нест. вохӯрӣ президент як заминаи хубро барои муттаҳид сохтани тоҷикони Русия ба вуҷуд овард. маълум шуд ки дар давоми зиёда аз 10 сол муҳоҷирони тоҷик дар тамоми бахшҳои хоҷагии халқи давлати Русия комёб гардидаанд. феълан вокуниши ҳокимиятдорони Русия нисбати муҳоҷирони тоҷик дар сатҳи даркорӣ қарор дорад ки ин ҳам бошад аз масъулиятшиносии тоҷикони Русия дарак медиҳад. яъне шояд оянда ҳамаш хуб шавад. ما یکی از ملت‌های قدیما و کهن هستیم، تاریخ و فرهنگی کهن داریم و انشاءالله از اون مشکلات رسم و وضعی پسی سر شد پیشرفت و ترقیات از ما شما وابستگی دارد. کجایی که نباشید صحت سلامت باشید همین دست بالای قلب دمانده وطنتان دوست دارید، فرهنگتان دوست دارید. شکرانه کنیم که ما شما دولت داریم. در برابر دسته دولت دنیا اعضای سازمان ملل متحد هستیم. ما برابر دولت‌های عقب‌افتاده یک آواز داریم. من باوری کامل دارم در ایشان سال سطحی زندگی مردمی دارستان بلند کردم. تاجیکستان در عرصه بین‌المللی آبرویت دوچند بلند میشه. و اون مشکل‌های معرفتی هست اما این پس سر میشه. برای زحمت کشیدن مدت‌ها شب و روز و نقل ناموس داشتن